Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night муҳорибаи варзигари тоҷик Лоик Раджабов зидди варзигари амрикои Трей Огден баргузор гардид ва дар ин навор мо обзори тоҷикии ин муҳорибаро барои шумо омода кардем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, бояд қайд кард ки муҳорибаи Лоик Раджабов зидди Трей Огден дар вазни сабук яъне 70 кг гузашт ва аз 3 раунд иборат буд. Лоик Раджабов ба ин муҳориба бо рекорди 18.5 баромад. Ана Трей Огден бошад бо рекорди 17.6 ва ҳозир биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Лоиқ якум рақам кор карда ба рақиб фишор кард. Огден бошад дарҳол текдаун гузаронида Лоиқро ба замин афтонд ва бо усулҳои худ ба ӯ таҳдид мекард. Ҳамин гуна Огден то охири раунд Лоиқро дар замин идора карда якум раундро пурра ба фоидаи худ ба анҷом расонд. Дуюм раунд оғоз гардид. Лоиқ медонист ки якум раундро аз даст дод ва дуюм раундро фаъолона оғоз карда ба рақиб зарбаҳои хеле сахт мезад. Огден бошад боз ба текдаун гузашт, аммо Лоиқ нагузошт ки ӯ текдауни худро гузаронад ва ба ӯ зарбаҳои сахт мезад. Лекин дар охири раунд Огден ба ҳар ҳол тавонист ки Лоиқро боз ба замин афтонад. Дар замин Огден ба Лоиқ бо усулҳои худ таҳдид мекард, лекин Лоиқ дар ҳамаи усулҳои ӯ тоқат карда тавонист ва дар сонияҳои охир ҳатто ба по хест ва раундро дар стойка ба анҷом расониданд. Гуфта мешавад ки дуюм раундро Лоиқ Раджабов гирифт. Сеюм раунд оғоз шуд. Дарҳол дар оғози раунд Огден Лоиқро ба замин афтонд ва аз боло истода Лоиқро то охири раунд идора кард. Аммо дар дақиқаҳои охири раунд Лоиқ ба по хеста тавонист ва аз боло истода граунд энд паунди худро ба кор дароварда ба рақиб зарбазанӣ кард ва ҳамин гуна Лоиқ раундро ба анҷом расонид. Дар натиҷа Трей Огден бо қарори ҳамаи доварҳо ғалаба ба даст овард ва мутаассифона Лоиқ Раджабов шикаст хӯрд. Бояд гуфт ки барои Лоиқ Раджабов ин дуюм мағлубият дар UFC шуд. Акнун ӯ 2 ғалаба ва 2 бохт дорад. Мо ба Лоиқ Раджабов гуфтанием ки рӯафтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм канали мо паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм канали мо дар описание ва дар якум комментарие закрепид шуда. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.